Бо арзи салому эҳтиром, бинандаи азизу арҷуманд, як вижабарномаи раванди иқдомҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро аз ноҳияи овозадори Вахш пешниҳоди шумо мегардонем. Кунун мо дар даромадгоҳи ноҳия қарор дорем. Инҷо ба истиқболи ин санаҳои бузургу фархунда чунин як даромадгоҳи бузургу боҳашамат ва нуқтаи қабулу пазироии меҳмонони ба Вахш воридшавандаро бунёд карданд, ки хеле тарҳи зебову муосир доранд. Роҳҳо низ маълум аст, ки ба ифтихори ҳамин ҷашни фархунда таҷдиду навсозӣ шуданд. Ҷиҳати омодагӣ аз вазъи рӯзгори сокинони ноҳияи Вахш ва пешрафти кулли соҳаҳои хоҷагии халқ барномаи моро ҳамраҳӣ кунед. Бо шарофати санаҳои бузургу фархунда давоми 2 соли охир дар ноҳияи Вахш раванди тадбирҳои ободонӣ бо шиддат ҷараён гирифт. Мисоли равшан ана ҳамин нуқтаи истиқболи меҳмонон, таҷдиди беш аз 20 километр роҳҳо, таъмини равшаннамоӣ дар ҳамин масири тӯлонӣ, майдони парчами миллӣ ва чандин иншооти дигар аз зумраи иқдомҳои ободонӣ дар ноҳияи Вахш ҳисобида мешаванд, ки маҳз бо назардошти пазироии сатҳи баланд аз ҳамин санаҳои бузургу фархунда мавриди ҳадафҳои созанда қарор гирифтанд. Ноҳияи Вахш яке аз калонтарин ноҳияҳои вилояти Хатлон маҳсуб ёфта, санаи ташкилёбиаш ба соли 1965 рост меояд. Аҳолиаш наздик ба 200 ҳазор нафар аст. Ноҳияи Вахш то маркази вилояти Хатлон шаҳри Бухтар 18 километр ва то шаҳри Душанбе 120 километр масофаи дурии роҳ дорад. Дар ноҳия 5 ҷамоати деҳот, 2 ҷамоати шаҳрак мавҷуд буда, шуғли асосии мардум кишоварзӣ аст. Соли 2021 барои мардуми шарифи Тоҷикистон соли таърихӣ маҳсуб меёбад. Имсол сокинони мамлакат аз дастоварди беназири миллӣ, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон истиқболи самимона мекунанд. Сокинони ноҳияи Вахш ҳанӯз аз рӯзҳои нахустини эълон шудани ин санаи гиромӣ дошт нақшачорабиниҳои созанда ва иқдомҳои ободкоронаро таҳризӣ намуда, дар заминаи он бунёду сохтусози бештар аз 340 иншоотро дар қаламрави ноҳия мавриди ҳадафҳои созанда қарор доданд. Сокинони ноҳияи Вахш ҷиҳати таъмини ҳадафҳои стратегии кишвар, таъмини рушди устувори иқтисодӣ, иҷтимоӣ, баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ташкили коргоҳҳои нав Таъсис додани ҷойҳои нави корӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ба содирот нигаронидашуда, афзоиши молу маҳсулоти гуногун, беҳтар кардани вазъи коммуникатсионӣ, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ талошҳои самаровар карданд. Рушду пешрафти ноҳия ба иҷроиши қисми даромади бюҷети давлатӣ бо назардошти андози иҷтимоӣ ва ғайрибюҷетӣ, рушди пешрафти ноҳия ба иҷроиши қисми даромади бюҷети давлатӣ марбутӣ дорад. Кормандони нозироти андоз дар ноҳияи Вахш нақшаи даромадҳои давлатиро дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта афзоиш бахшиданд. Кормандони ниҳоди мазкур никӯаҳволии мардум ва беҳтар шудани сатҳи зиндагиро аз иҷрои саривақтии қисми даромади бюҷет ва таъмини барзиёдии он марбут медонанд, зеро маҳз пешрафт ва рушди корҳои ободониву созандагӣ тавассути иҷрои муназзами қисми даромади бюҷет амалӣ мегардад. Қисми даромади бюҷет дар ноҳияи Вахш ба андозаи 100,5% иҷро гардид, ки ин нишондиҳанда нисбати маблағҳои воқеан ҷамъовардашудаи шашмоҳаи соли 2020 ба маблағи 8 миллион 871 ҳазору 408 сомонӣ зиёд мебошад. Нақшаи пешбинишудаи андозҳо бо назардошти андози иҷтимоӣ дар ноҳия ба ҷои 25 миллион 62 ҳазору 300 сомонӣ 26 миллион 404 ҳазору 331 сомонӣ иҷро гардид, ки ин воқеан нисбати нақшаи пешбинишуда 13 миллион 420 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. Қисми хароҷоти бюҷети маҳаллӣ низ дар мувофиқа бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба роҳ монда шуда, дар заминаи пурра иҷро шудани нақшаҳои бюҷети давлатӣ хароҷоти маблағҳо низ тибқи дастуру ҳидоятҳои ҳукумати мамлакат, Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ибтидо ба самти иҷтимоӣ равона карда мешаванд. Маблағҳои воридгардида ва ҳам маблағҳо аз ҳисоби бюҷети ҷумҳуриявӣ, бюҷети вилояти Хатлон ба пуррагӣ мақсаднок барои фонди музди меҳнат пардохт карда мешавад. Қисми хароҷоти буҷети ноҳияи мо дар 6 моҳи соли гузашта 41 миллиону 420 ҳазору 951 сомонӣ хароҷот шудааст, ки ин ба 10 намуд сохторое ки ба мо вобастагӣ дорад. Даромади буҷети ноҳиямо бошад, агар дар 6 моҳи ҳамин соли равон 20 миллион 482 ҳазору 890 сомонӣ мо нисбати нақша бар зиёдатӣ иҷро кардем, ки зиёда аз 104% иҷроиши буҷети маҳаллӣ дар бар дорад. Қарздории музд меҳнат умуман вуҷуд надорад, чунки мо сари вақт ҳар моҳ музди меҳнати омӯзгорони соҳаи маориф ва соҳаи тандурустӣ, ки ду сохтори ҳама сохторое ки маблағ бисёр талаб мекунад, зиёда аз 70% ҳамин буҷети маҳаллиро соҳаи маориф ташкил мекунад, ки мо ҳамин маблағҳоро ба омӯзгорон сари вақт музди меҳнати онҳоро ва соҳаи тандурустӣ, ки 22,4% буҷетро дар назар дорад, мо ҳамин маблағро бо пуррагӣ пардохт кардем. Муназзамӣ дар фаъолияти ниҳоди андоз ва молия ба он муҷиб гардид, ки моҳонаи нафақагирон сари вақт таъмин карда шавад. Аз рӯи иттилои мутахассисони бахши ҳифзи иҷтимоӣ дар ноҳия қариб 15 ҳазор нафар нафақагирон кору зиндагӣ мекунанд, ки талаботи моҳонаи онҳо 21,9 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар самти шуғли аҳолӣ низ корҳои мақсаднок ба сомон расонида шуданд. Дар ин давра 8 маротиба ярмаркаҳои ҷойҳои нави корӣ ташкил карда шуда, 78 нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. То таърихи дирӯз қарзи музди меҳнат дар ноҳияи Вахш вуҷуд надорад. Фаъолияти низоми бонкӣ дар ноҳия хуб ба назар мерасад. Дар 6 моҳи соли равон ҳама низоми бонкӣ дар ноҳияи Вахш ба сокинон, махсусан кишоварзон ва дигар соҳибкорони инфиродӣ ба андозаи бештар аз 28 миллион сомонӣ қарзҳои дарозмуддати бонкӣ доданд. Махсусан дар филиали рақами 44-уми Амонатбонк дар ноҳияи Вахш тибқи дастуру ҳидоятҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳандозӣ кардани иқдоми Кишоварз 2021 деҳқонони ноҳияро дастгирӣ карда барои истеҳсоли маҳсулоти гуногун, тавлиди анвои ғизоӣ ба онҳо қарзҳои имтиёзноки дарозмуддат медиҳанд. Мо худ мушоҳида кардем, ки хоҷагидорони ноҳияи Вахш бо истифода аз чунин маблағҳои имтиёзнок пахтаи хуб парвариш карданд, гармхонаҳо таъсис доданд ва дар рушди ободонии маҳал низ ҳиссаи арзанда гузоштанд. Мо аз Амонатбанки ноҳияи Вахш ба маблағи 150 ҳазор сомонӣ ба муҳлати як сол гирифтем. 6 моҳ ҳамин лугот мебошад. Дар пахта хароҷот кардем, баъзе гаша картишка кардем, ина ҳосили картишкаро гирифтем. Дар ҷояш макаи дон ва шолӣ корида истодаем. Як қисми мондагиашро гармхона ташкил карда, лимон парвариш карда истодаем. Соҳаи саноат дар ноҳияи Вахш ба тадриҷ рушд мекунад. Дар 6 моҳи соли равон ҳаҷми умумии маҳсулоти саноатӣ наздик ба 115%-ро ташкил дода, зиёдшавии маблағ беш аз 7 миллион сомонӣ ба қайд гирифта шудааст. Тибқи иттилои масъулин, дар ҳудуди ноҳияи Вахш 20 корхонаи саноатӣ фаъолият мекунад, ки дар тавлиди маҳсулоти рақобатпазир нақши арзанда доранд. Имсол ба нақша гирифта шудагии Насими Вахш аллакай дар асоси супориши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ омода карда шудагии барои духтани сари либоси мактабӣ аллакай корро рафта истодаем. Дар ноҳия корхонаи саноатӣ зиёда аз 9 корхонаи саноатӣ фаъолият мекунанд. Бисёри корхонаҳои саноатӣ вобаста ба мавсимӣ ҳастанд, чунки мо дар вақти ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта як корхонаи доим амалкунанда дар мо ҳаст, ки бо маҳсулоти ширӣ сарукор дорам. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Умиди Расул дар ҳудуди ноҳияи Вахш ва ноҳияҳои ҳамшафат бо ин ноҳия ягона корхонаи саноати хӯрокворӣ дар самти истеҳсоли маҳсулоти ширӣ аст, ки талаботи ҳам сокинони ноҳияи Вахш ва ҳам дигар ноҳияҳои вилояти Хатлонро бо маҳсулоти ширдор қонеъ мегардонад. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Умеди Расул дар ноҳияи Вахш ҳанӯз соли 2015 ба фаъолият шурӯъ карда буд. Ба ифтихори солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва гиромӣ дошта аз 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон масъулини корхонаи саноати хӯрокворӣ дар ноҳияи Вахш таҷҳизоту дастгоҳҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти шириро пурра иваз карданд. Акнун бо хати нави технологӣ дар ин корхона беш аз 17 намуд маҳсулоти ширӣ истеҳсол мекунанд. Корхонаи коркарди шир дар ноҳияи Вахш бо дастгирии лоиҳа оид ба беҳтар намудани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон таъсис ёфта, маҳз бо кӯмаки ҳамин лоиҳа бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолкунандаи маводи ғизоӣ таъмин гардидааст. Масъулини корхонаи мазкур бо васлу насби чунин хати нави технологӣ имкон ёфтанд, ки ғизои сермаҳсул истеҳсол карда, рақобатпазирии онро дар бозори дохилӣ таъмин карда, дар оянда масъалаҳои содироти анвои ғизоиро низ ба нақша бигиранд. Корхонаи мо зиёда аз 17 намуд маҳсулҳои ширӣ иборат аст: қаймоқ, ҷурғот, кефир, йогурт, панир, чичел ва дигар намудҳо. Баъд аз ворид шудани таҷҳизотҳои нав мо сифатҳои маҳсулотҳои беҳтаринро мебарорем. Ҳам дар ноҳияи Вахш, ҳам дар Бохтар, ҳам дар Хуросон, ҳам дар Ҷайҳун ва дигар районҳо маҳсулотҳоро ворид менамоем. Корхонаи дузандагии Ахтари Вахш аз корхонаҳои дигари фаъол дар бахши саноати ноҳияи Вахш маҳсуб меёбад. Корхонаи мазкур дар заминаи дастурҳо аз паёми роҳнамои сарвари давлат таъсис ёфта, акнун дар бароварда кардани ниёзи муҳассилини ноҳияи Вахш дар робита ба таъмини либоси ягонаи мактабӣ нақши муассир дорад. Дар ин коргоҳи дузандагӣ беш аз 30 нафар занону бонувони ноҳияи Вахш фаъолияти ҳамешагӣ дошта, либосҳои шинаму зебои тавсиявӣ истеҳсол мекунанд. Тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, айни ҳол дар муассисаҳои таълимӣ бо сехи дузандагии Ахтари Вахш, Насими Вахш шартнома баста шудааст. Айни ҳол хоб аз 23 ҳазор шартномае ки мо бо ин сехҳо кардаем, хоб зиёда аз 80% сари либос ба хонандагон таъмин карда шудааст. Дар пеш 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Мо ҳаракат мекунем кормандони шӯъбаи маориф мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия то охири моҳи август, то саршавии соли хониш, пурра хонандагонро бо сари либоси ягонаи мактабӣ таъмин намоем. Воқеан ҳам ин корхона мушкилоти бахши маорифи ноҳияи Вахшро дар таъмини хонандагон бо либосҳои ягонаи мактабӣ ба маротиб осон гардонид. Солҳои қаблӣ кормандони бахши маориф ва падару модарон барои харидории либоси ягонаи мактабӣ ба маркази вилоят шаҳри Бохтар ва ё ба пойтахти ҷумҳурӣ мерафтанд. Акнун дар заминаи шартномаи дуҷониба байни истеҳсолкунанда ва шӯъбаи маориф ин масъала дар ноҳияи Вахш ҳалли хешро ёфтааст. Дигаре аз корхонаҳои саноатии ноҳияи Вахшро корхонаҳои мавсимии қабул ва коркарди пахта ва истеҳсоли сангу шағал ташкил медиҳанд. Пахтаи истеҳсолгардидаи деҳқонони ноҳияи Вахш дар ҳамин гуна муассисаҳои саноатӣ бо сифати баланд ва нархи ҷавобгӯи меъёрҳои ҷаҳонӣ коркард карда мешавад. Дар ҳудуди ноҳия 3 корхонаи қабул ва коркарди пахта мавсимӣ фаъолият карда, дастранҷи ҳамасолаи беш аз 20 ҳазор тоннагии заробфарони ноҳияи Вахшро барои содирот ба бозори ҷаҳонӣ омода мекунад. Акнун дар соли гиромидошт аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҳадафи чорум қарор гирифтани саноатикунонӣ бо суръати кишвар бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ва бахши соҳибкории хурду миёна корхонаҳои ҷадиди истеҳсолӣ бунёд карда мешаванд. Бахши сохтмон ва меъморӣ дар соли омодагиҳо ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз қабл беҳтар таҳким дода шуд. Бо мақсади таъмини иҷрои саривақтии амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 22 майи соли 2018 ҷиҳати омодагӣ ва таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳҳои кории муштарак аз ҳисоби роҳбарияти мақомоти иҷроия, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот Таъсис дода шуда, нақша чорабиниҳо низ таҳризӣ гардиданд. Майдони парчами давлатӣ дар ноҳияи Вахш соли гузашта ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар маркази ноҳия қомат афрӯхта буд. Баландии манораи парчам дар ноҳияи Вахш беш аз 53 метрро ташкил медиҳад, ки айни замон дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҳама баландтарин ба ҳисоб меравад. Акнун ин мавзеъ ба макони писандидаи сокинону меҳмонони ноҳияи Вахш табдил ёфтааст, ки ҳар фурсати муносиб сокинон барои тамошову истироҳат ин ҷо меоянд. Бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолият мо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ӯҳдадор шудагидем дар аввали сол, ки то ба охири сол 342 объекти ҷашнира сохта ба истифода медиҳем. Айни замон аз 342 объекти ба нақша гирифта шуда 85%-ш аллакай иҷро шудагист. Як миқдори каме ки ай объектҳои ҷашнӣ боқӣ мондааст, фикр мекунем, ки дар муҳлати боқӣ монда сарбаландона аз ӯдаш мебароем. Роҳи мошингарди саркарда аз маркази ноҳия то ба хоҷагии Кулоб зиёда қариб 15-16 километр роҳ ба талаботи замона ҷавобгӯ буда сохта ба истифода дода шуд. Дар дохили деҳотҳо сартарошхонаҳо махсус хоб сохта ба истифода дода шуд. Имсол дар нақша цехи ресандагӣ то 9 сентябр сохта ба истифода дода мешавад. Инчунин дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия, дар ҷамоати деҳоти Машъал купрук соли гузашта ба нақша гирифта шуда буд. Як миқдор роҳ санг фарш карда шуд, роҳҳои бисёр зиёда аз 36 километр дар ҳудуди ноҳия. Ба ҳамин баробар дигар сохтмонҳо давом доранд. Дар ҷамоати деҳоти 20-солагӣ мактаби миёнаи таҳсилоти умумӣ барои ду баст иборат аз 16 синфхона сохта ба истифода дода шуд. Дар ҷамоати Киров як цехи дузандагӣ иборат аз 8 ҷои корӣ дузандагӣ сару либоси мактабӣ медузанд. Ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин басо ҷашни муҳим ва пуршукӯҳ мебошад. Дар баробари ҳамин ҷамоати деҳоти Рӯдакиам тасмим гирифта дар асоси нақшачорабиниҳои ноҳиявию вилоятию ҳукуматӣ нақшачорабинии худро тартиб дода, ки он иборат аз 22 банд мебошад, яъне ки 22 иншооти ҷашнӣ дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ ба қайд гирифта шуда буд. Аллакай то имрӯз чӣ хеле ки мебинед, мана қисман сохтмони баъзан иншоотҳо рафта истодааст. 17 иншооти ҷашнӣ, ки барои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ пешбинӣ шуда буд, ба итмом расидааст. Боқимондаи он сохтмонаш рафта истодааст то фарорасии ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон супурда мешавад аз тарафи ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ. Тавре маълум гардид, асоситарин иншоот ба ифтихори ин санаҳои бузургдошти миллат майдони парчами миллӣ, бунёди масофаи тӯлонии роҳи нав, бунёди фаввораҳои зебо, гулгаштҳои замонавӣ, биноҳои хуштарҳу ҷолиб ва дигар иншооти бахши мактабу маориф арзёбӣ мешаванд. Тавре масъулини бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар ноҳияи Вахш изҳор доштанд, аз 342 иншооти муқарраршуда беш аз 90% онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. Танҳо соли 2019 84 иншоот таъмир, навсозӣ ва ба истифода дода шудааст, ки дар онҳо 150 ҷойи кори нав фароҳам сохта шудааст. Дигаре аз бахши сохтмон ва меъмориро иншооти бахши маориф ва тандурустӣ фаро мегирад. Дар давраи соҳибистиқлолӣ бо шарофати дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Вахш чандин мактабҳои типи нав ва таълимгоҳҳои замонавӣ сохта ба истифода супурда шуданд, ки ҷиҳати рушди маориф, беҳтар шудани сифати таҳсилот ва нуфузи дастовардҳои илмиву эҷодии муҳассилин мусоидати фаъол карданд. Дар зарфи 30 соли истиқлолият 12 муассисаи таълимӣ сохта ба истифода шуд. Қайд кардан ба маврид аст, ки ду муассисаи таълимӣ, яъне муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 барои 640 хонанда дар як бас сохта ба истифода дошт, ки дар кушодашавии ин муассисаи таълимӣ бевосита роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ширкат варзида буд. Қайд кардан ба маврид аст, ки дар ин замон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 пурра аз таҳрими капиталӣ бароварда шуда, дар кушодашавии ин муассисаи таълимӣ низ роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзид. Ғайр аз ин, айни ҳол сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар назди якчанд муассисаҳо идома доранд. Масалан, сохтмони муассисаи таълимӣ дар назди мактаби рақами 47 барои 240 хонанда аллакай иборат аз 10 синфхона сохта ба анҷом расонда шуд. Инчунин сохтмони 4 синфхонаи дигар барои 120 хонанда идома дорад. Дар ҳамин муассисаи таълимӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон як китобхонаи замонавӣ, инчунин як майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода мешавад. Ғайр аз ин, дар ҳамин раванд мо метавонем, ки ҳамин муассисаи таълиме, ки дар се бас қарор дошт, мо ин муассисаи таълимиро аз се бас барорем. Ғайр аз ин, дар назди муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 80 ба дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ва аҳли ҷамоатчигии ҳамон деҳа дар ҷамоати шаҳраки Киров сохтмони 6 синфхона идома дорад, ки дар рӯзҳои ҷашнгирии истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. Дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 низ 10 синфхонаи иловагӣ сохта ба анҷом расонда шудааст, ки дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба ҷойи нишаст таъмин кардан пурра ба истифода дода мешавад. Кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Вахш ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо барқи сифатнок чораҳои зарурӣ андешида, бо дастгирии шабакаҳои барқи ҷануби вилояти Хатлон ва ҳиммати соҳибкорони ватандӯст сутунпояҳои оҳану бетонии интиқоли нерӯи барқро дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки ноҳияи Вахш ва ҷамоати деҳоти 20-солагии Тоҷикистон пурра иваз намуданд. Дар ноҳияи Вахш ба бахши роҳу коммуникатсия таъмири пурраи роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. Масири ҷамоати шаҳраки Вахш то хоҷагии тухмипарварии Кӯлоб бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш таҷдиду навсозӣ карда шуд. Роҳҳои мазкур дар гузашта харобу фарсуда буданд ва ҳар фурсати рафтуомади воситаҳои нақлиёт ронандагон дучори мушкилиҳои бештар мешуданд. Бо чунин як тарҳи зебову муосир ва мутобиқ ба меъёрҳои роҳсозӣ бунёд гардидани роҳи мазкур хушҳолӣ ва қаноатмандии беш аз 40 000 нафар сокинони ҳудуди ҷамоатҳои деҳотро ба вуҷуд овард. Дар мувозинаи муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Вахш 238 километр роҳҳои автомобилгарди ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ мавҷуд мебошад. Тавре иттилоъ доданд, дар ин давра дар 54 километр роҳҳои ҳудуди ноҳияи Вахш корҳои таъмиру аз навсозӣ гузаронида шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бештар арзёбӣ мешавад. Ба истиқболи санаҳои бузургу фархунда дар ҳудуди дигар деҳоти ноҳияи Вахш низ иқдомҳои мунфаршкунии роҳҳо ва сангфарш намудани роҳҳои байни рустоҳо амалӣ карда шуданд. Бахши мелиоратсия ва захираҳои об низ аз соҳаҳои муҳим дар ноҳия маҳсуб меёбад. Идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ноҳияи Вахш барои обшор намудани беш аз 16 ҳазор гектар заминҳои кишаванда бо роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ шартномаҳои таъмини обро ба имзо расониданд. Дар самти беҳтар кардани вазъи мелиоративӣ низ иқдомҳои ирригатсионӣ ба анҷом расонида шуданд. Ҳамин гуна мароқи хоса ба соҳаи хоҷагии қишлоқ аст, ки истеҳсоли маҳсулоти ашёи хоми содиротӣ сол то сол дар ноҳияи Вахш афзоиш меёбад. Мавсими равон дар ҳудуди ноҳия дар масоҳати қариб 10 ҳазор гектар се нав тухмии ватании пахтаро кишт карданд, ки айни замон нашъунамои дилпазир доранд. Кишоварзони деҳоти Ваҳдат, Рӯдакӣ, Машъал, Тоҷикобод, ҷамоати шаҳраки Киров ва бистсолагии Тоҷикистон ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ эътимоди зиёд доранд. Тавре мушоҳида мекунед, пахтазори ноҳияи Вахш пур аз ғарқи ҳосил ба назар мерасад. Маълум аст, ки технологияи парвариши зироат хуб ба роҳ монда шуда, деҳқонон обмонӣ, ғизодиҳӣ, коркарди байни қаторҳо, мубориза бар зидди ҳашарот ва муҳимтар аз ҳама ҳавасмандии марди деҳқонро дар сатҳи баланд ба роҳ монданд. Дар ҳудуди вилояти Хатлон ягона ноҳияе ки пахтаи қиматбаҳои маҳинах парвариш мекунад, ҳамин ноҳияи Вахш аст. Ин таҷриба дар хоҷагии тухмипарварии кӯлоби ноҳия бештар истифода мешавад. Майдони 800 гектар замин ки кишти мадонаи пахта гузарондагӣ будем, дар ҳозир ҳоло бошад дар майдони 800 гектар замин, яъне киштҳо ҳама пурра ба пуррагӣ иҷро шудагӣ аст. Масъалаи озуқатӣ бошад, озуқаи дуюм ки та озуқаи дуюм ба 90-95% расидагӣ аст. Обтиӣ ҳозир ҳолати насосҳо дар ҳолати хуби корӣ қарор доранд. Мардум ба истифода аз об ба кишти такрорӣ, яъне ки баъд аз ғалладонагиҳо ба кишти такрорӣ макайдон, мош, лӯбиё ба самон расонда кишт идома дорад. Дар ҷамоат деҳоти бистсолагии истиқлолияти Тоҷикистон ноҳияи Вахш 2000 гектар пахта шунондагим. Аз ҳамин 2000 гектар пахта, пахтаи Хатлон 2015 шунондагим ва 1270 гектар маҳина, пахтаи маҳина шунонда шудагӣ дар ҷамоат. Ҳозир боша ана масъалаи доридии озиқатиида якум дуюм озиқаша дода қариб тамом кардааста. Меҳнаткашони ноҳияи Вахш имсол аз имкониятҳои мавҷуда самараноку оқилона истифода бурда, дар ҳамаи ҳамин 16846 гектар замин пурра кишти асосӣ гузаронданд. Дар майдони 1613 гектар гандум, 491 гектар ҷав, 230 гектар маккаи дон, 235 гектар пиёз, 230 гектар сабзавот, 220 гектар карам ва дигар намуди зироатҳоро кишт карданд. Нақша 350 гектар буд, 280 гектар кишти картошка гузарондем. Ҳосилнокии гандум дар ҳолати имрӯза зиёда 38 центнери аз ҳар як гектар гандум мо истеҳсол кардем. Картошка аз ҳар як гектар 180 центнери, пиёз 300 центнери, сабзӣ 400 центнери мо ҳосил гирифтем. Тавре маълум гардид, кишоварзони ноҳияи Вахш аз ҳисоби ғалладона ба андозаи кофӣ ҳосил бардошт карданд. Танҳо аз ҳисоби ғалладонагӣ қариб 10 000 тонна гандуму ҷав истеҳсол карда, ҳосили интизорӣ аз ҳисоби ҷуворимакаи дон қариб 800 тоннаро дар бар мегирад. Дар ҳама ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Вахш аз ҳосили имсолаи маҳсулоти деҳқонӣ қаноатмандӣ мекунанд. Мувофиқи дурнамо 7531 гектар мо бояд кишти такрорӣ мегузарондем. То имрӯз 7676 гектар кишти такрорӣ пурра гузаштааст, ки якҷоя бо бахши ҷамъияту аҳолӣ қатид. Дар бахши ҷамъиятӣ 1998 гектар мувофиқи дурнамо пешбинӣ шуда буд. То имрӯз 2113 гектар пурра кишт карда шудааст. Ҳоло 390 гектар ҷои картошка, қисман ҷои сабзӣ истифода, ки ҳоли вақташ наомадааст. Агар онро мо пурра кишт кунем, барои кишт кардан имконият дорем. Чиянд маҳсулотҳои кишти такрорӣ? Асосан маҳсулоти кишти такрорӣ дохил мешавад шоли аз меъёр зиёдтар кордан, мака барои дон кишт намудем, мака барои силос кишт намудем, хоб сабзавот, бодринг, помидор, карам, кишти карам нав ҳозир идома дорад, лӯбиёгиҳо, яъне мошу лӯбиё кишт кардем. Солона чӣ қадар маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол мешавад? Чанд тонна? Дар маҷмӯъ ҳамаи маҳсулотҳое ки ҳисоб китоб карда баромадем, зиёда аз 40 000 тонна маҳсулоти озуқаворӣ ҷамъ карда мешавад. Масъалаи боғдорӣ чӣ гуна аст? Дар ноҳия 1213 гектар боғ мавҷуд аст, ки аз ин 338 гектар токзор ташкил мекунад. Асосан боғи мо аз оличабанда, гилос, олуболу, себ, зардолу, шафтолу иборат буд. Қариб ки ҳамаи зироатҳоро мардум чиндан гирифтан, ғайр аз ангур зиёда аз 4000 тонна маҳсулоти мевагию сабзавот ба хориҷи кишвар содирот карда шуда, боқимонда барои ба танзим даровардани нархи бозорҳои дохилӣ ва мардуми худамонро бо меваю сабзавот тари тоза таъмин намудан ба бозорҳои дохилӣ ба фурӯш бароварда шуд. Бахши чорводорӣ ҳам дар шакли ҷамъиятӣ ва ҳам хусусӣ тараққӣ мекунад. Саршумори ҳайвони калони шохдор 28400 сар Аз он ҷумла модагов 950 сарро ташкил медиҳад. Саршумори моли майда бошад зиёда аз 62 ҳазор сар омор шудааст. Дар ноҳияи Вахш парвариши гӯшти парҳезии мурғ ба роҳ монда шудааст, ки дар таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшти сифатноки худӣ мусоидати фаъол мекунад. Чанд соли охир аст, ки аз ҳисоби фермаи худӣ ҳам сокинони ноҳияи Вахш ва ҳам дигар ноҳияҳои ҳамсоя бо гӯшти парҳезии мурғ таъмин карда мешаванд. Дар ноҳияи Вахш аз ҳозир ба давраи зимистони имсола омодагӣ мебинанд. Махсусан чорводорони ноҳияи Вахш ҷиҳати захираи дусолаи хӯрокаи чорво тараддуди бештар доранд. Аз ҳисоби зироати техникӣ аз ҷумла юнучқа, ҷуворимака, шолӣ ва дигар алафҳои худрӯй барои то 2 соли баъдӣ хӯроки ғизоноки чорво анҷом карда истоданд. Кишоварзони ноҳияи Вахш дар ҳамин замина дастуру ҳидоятҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ ва мавриди иҷро қарор медиҳанд. Хӯроки чорво зиёда аз 50 ҳазор захира карда шудааст аз ҳисоби беда, аз ҳисоби алафҳои табиӣ ва захира кардани хӯроки чорво аз кишти асосию кишти такрорӣ идома дорад. Мардум тасмим гирифтааст аз ноҳияҳои баландкӯҳ захираҳои иловагӣ карда оварданд. Захираи хӯроки чорво барои таъмини моли ҷамъиятӣ пурра басанда аст. Соҳаи маориф дар ноҳияи Вахш дар заминаи дастуру супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол беҳтар гардида, ба самти баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон ва мустаҳкам намудани пояи моддии техникии муассисаҳои таълимӣ тадбирандешӣ зоҳир мешавад. Дар ҳудуди ноҳияи Вахш 66 муассисаи таълимӣ, як литсей, як муассиса интернат фаъолият мекунад. Ба зиёда аз 46 ҳазор нафар хонандагон, қариб 3 ҳазор нафар омӯзгорон бо дараҷаи маълумотнокии гуногун дарс мегӯянд. Дар соли гиромидошт аз 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш дар самти таъмиру тармим ва бунёди синфхонаҳои иловагӣ корҳои назаррас ба сомон расонида шуданд. Бо шарофати ҳамин ҷашнҳои бузургу хотирмон дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Вахш мактабҳои замонавӣ ва синфхонаҳои иловагӣ қомат афрохтанд. Масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия аз дастгириҳои ҳамаҷонибаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қаноатмандӣ мекунанд ва ноил шудан ба ҳама дастовардҳоро аз баракати истиқлол ва ваҳдати сартосарии Тоҷикистон маънидод месозанд. Аз соли 2010 сар карда муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Вахш пурра ба маблағгузории сарикасӣ гузаштанд. Ин чунин қайд кардан баромада аст, ки барои пешравӣ ба баланд бардоштани сифати таҳсилот дар назди шӯъбаҳои маориф маркази технологияи информатсионӣ таъсис дода шуд, маркази дарёфти рушди истеъдодҳо ташкил дода шуд, ки ин марказҳо барои дар муассисаҳои таълимӣ барои пешбурди кор саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. Дастовардҳои эҷодӣ чӣ? Дастовардҳои эҷодӣ қайд кардан айни муддаост, ки соли гузашта хоб 3 хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Вахш дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ширкат варзида дар сатҳи вилоятӣ сазовори ифтихорномаи раиси вилоят гаштанд ва 3 нафари онҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ иштирок карда сазовори сертификати Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон гаштанд. Ин сол бошад тайёрӣ дар ҳамин самт рафта истода, мо бовар дорем, ки дар ин сол ҳам мо сазовори ҷойҳои намоён мегардем. Ҳифзи солимии ҷомеа дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Дар якчанд соли охир соҳаи тандурустӣ дар ноҳияи Вахш рӯ ба беҳбудӣ ниҳод ва хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ бештару беҳтар ба роҳ монда шуд. Беморхонаи марказии ноҳияи Вахш солҳои тӯлонӣ ба таъмири асосӣ ниёз дошт. Бо дастгирии сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи нақшачорабиниҳои 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шифохонаи асосии ноҳия аз нав таҷдиду навсозӣ карда мешавад. Бо ҷалби ширкатҳои маъруфи сохтмонӣ корҳои таъмир ва таҷдиди иншооти бахши тиб ба тадриҷ пеш меравад. Акнун ният доранд, ки дар соли хотирмон барои халқу миллат иншооти тандурустиро ҳамчун армуғони идона аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинони ноҳия тақдим кунанд. Дар ҳудуди ноҳия як беморхонаи марказӣ ва 4 беморхонаи рақамӣ кор ва фаъолият мекунанд, ки дар онҳо 460 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ сафарбар карда шуданд баҳри хизматрасонӣ ба аҳолии ноҳия. Бояд қайд кард, ки бо дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 дастгоҳи рентгени рақамӣ ва якчанд лавозимотҳои тиббии замонавӣ ба аҳолии ноҳия дастрас карда шуд. Муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Вахш низ дар робита ба ҳифзи солимии ҷомеа фаъолияти муназзаму ҳамешагӣ доранд. Табибони таҷрибадори маркази саломатӣ дар ҳамин шабу рӯзи дубора паҳн шудани бемориҳои ҳамагир масъулиятшиносии ҷиддӣ зоҳир карда, корҳои фаҳмондадиҳиро миёни мардум бо усулҳои хона ба хона бештар менамояд. Ба ифтихори солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ маркази саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ таъмиру таҷдид ва бо таҷҳизоти замонавии тиббӣ таъмин карда шуданд. Мутахассисони маркази саломатӣ дар ноҳияи Вахш ҳамарӯза дар баробари анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ тадбирҳои беҳдоштиро низ вусъат бахшида, маркази ҷамоати шаҳраки Вахш ва ҳудуди маҳаллаҳоро ҳам безарар мегардонанд. Дар ноҳияи мо ҳамагӣ 4 беморхонаи марказӣ, 13 маркази саломатӣ ва 51 бунгоҳи тиббӣ фаъолият мекунад. Дар 6 моҳи соли 2021 мо ҳамагӣ 7 бунгоҳи тиббӣ сохта ба фаъолият ба кор бурдем. Ҳар як бунгоҳи тиббӣ таҷҳизоти оиди хатнагузаронӣ доранд, оиди ултрасадо доранд, оиди ҳуҷраи м таъминкунӣ доранд. Дар соли 2021 34 бемории илтиҳоби шадиди мавсимӣ, яъне илтиҳоби дутарафаи шушо ба қайд гирифтем, ки аз инҳо 3 нафарашон ПЦРшон мусбӣ гирифтем, дар таҳти назоратанд ва ҳаррӯза ҳамаи бунгоҳи тиббӣ гардиш хона карда истоданд ва он нуқтаҳое ки мо бемориро дарёфт кардем, дар нуқтаҳо санэпидстансия рафта назорат кард. Ҷиҳати пешгирӣ нисбати бемории коронавирус ба ҳамаи аҳолӣ гашта фаҳмонда истоданд, ки аз якдигар фосилаи 1-1.5 метр дур истоданд ва аз бемор вақте ки бемор пайдо шавад, беморро ҷудо нигаҳ медоранд. Ҳамагӣ 15 000 дона ниқоб ба аҳолӣ тақсим кардем, дар бозор 2 маротиба тақсим кардем, дар қишлоқҳо 8 500 ниқоб тақсим кардем ба аҳолӣ. Дар маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи Вахш иттилоъ доданд, ки тадбирҳои эпидемиологӣ хубтар ба роҳ монда шудааст ва чораҳои зидди эпидемиологӣ низ вусъат дода мешавад. Таври иттилоъ доданд, ниҳоди назорати санитарии эпидемиологӣ дар ҳамкории муштарак бо кормандони хоҷагии манзилии коммуналӣ ва муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия ҳамвора тадбирҳои беҳдоштиро роҳандозӣ мекунанд. Кормандони хоҷагии манзилии коммуналӣ ва масъулини ҷамоати шаҳраки Вахш ҳама кӯчаҳои асосии маркази ноҳияро тозаву озода нигаҳ дошта, ҳамин омилро дар пешгирӣ аз хуруҷи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ манфиатбахш арзёбӣ мекунанд. Кормандони ниҳоди коммуналӣ дар ноҳияи Вахш ҳамин мавсим дар ҳудуди ҷамоати шаҳрак хеле зиёд тадбирҳои сабзкорӣ ва чорабиниҳои маърифатии экологиро ба роҳ монданд. Нақша дорем, ки ҷашни 30-солагии истиқлолиятро маркази ноҳияи Вахшро ба як тозагӣ, ободонӣ, гулшуфонӣ, сабзу хуррам гардонанд, тамоми чораҳоро андешем. Хоб, чӣ кор кардем? Чӣ қадар гулу дарахт шинонда будем? Чӣ қадар роҳҳои дохили шаҳрака таъмир кардем? Чӣ қадар шиёру плакатҳо иваз кардем? Дар 6 моҳи соли 2021 мо дар мавсими гулшинонӣ 1800 дона гулҳои садбарг, 12 000 гулҳои лола ва 6000 дигар намуд гулҳо, илова бар ин гулҳои мавсимӣ шинонидем ва илова бар ин 2700 дона дарахтҳои арчаи ҳамешасабз шинондем, ки ин кор дар ин самт бо идома дорад. Илова бар ин дар маркази ноҳия бахшида ба ҷашнҳои сиёсӣ ҳар ҷашнҳо дар маркази ноҳия шиёри навиштаҷотҳои нав иваз карда мешавад. Бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Вахш дар даврони истиқлолият ба бисёр комёбиҳо ноил гардид. Аз ҷумла мо норасоиҳои кадрҳои соҳаи фарҳангмон қариб ки барҳам хӯрд. Ҳозир як агар ба ҳисоби ҳамин хел ҳам бигирем, 80% кадрҳои мо аллакай соҳиб маълумот шуданд, яъне ки мутахассисҳо омаданд, рафта дар ҳамин даврон хонданд, аллакай ин танқисӣ мо баромадем. Дар қатори ин дастовардҳо албатта мо ҳамаи барномаҳои фарҳангию сиёсии чӣ ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ҳамаро дар сатҳи баланди сиёсию фарҳангӣ мегузаронем. Мо тавонистем дар ин даврони истиқлол чандин китобхонаҳо барқарор кардем, қариб 16та барқарор кардем дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот. Инчунин чанд клубҳоро барқарор кардем, хонаҳои маданияти деҳотӣ барқарор кардем, китобҳо харидорӣ намудем, чӣ қадар сару либосу баъзаҳои моддию техникии бахши фарҳангро бой гардондем. Аз ҷумла овозбаландкунакҳо харидем, асбобҳои тақвияти овозу мана асбобҳои замонавӣ, синтезатори дигар ва ҳоказоҳо. Гуфтан мумкин аст, ки мо дар даврони истиқлол ба бисёр комёбиҳо ноил гардидем. Инчунин дар ин давра қариб як, агар хато накунам, 22 нафар сазовори нишони сарисинагии аълочии фарҳанги ҷумҳурӣ гардиданд. Дар андалибҳо мо ҷойҳои аввалам гирифтем, ҷойҳои дуюмам гирифтем, сеюмам гирифтем ва то ҳозир ҳамин хел давом дорад. Инчунин мана 2-3 ҳафта пеш озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизиман, ки бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат баргузор гардид, Тоҷикистон ватани азизиман, аз мо аз 40 номера дар чанд номинатсияҳо 24та номераи мо ба вилоят роҳхат гирифтанд. Омодагиҳо ҳозир рафта истодааст барои озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст. Мо албатта дар ҳамаи қишрҳои ҷомеаро дар бар гирифта, дар китобхонаҳои ҷамоатҳо, шаҳраку деҳотҳо, инчунин ноҳия ҳамина ноҳиявиша гузаронда ана хай ба умед ҳастем, ки бо ягон дастовард аз ин озмунҳо мешавад. Бахши ҷавонон ва варзиш тибқи дастуру тавсияҳои ҳукумати мамлакат комёбиҳои нав ба навро ноил мегардад. Ҷавонони фаъоли ноҳияи Вахш дар чорабиниҳои сатҳи баланди ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат варзида, шарафи ноҳияи хешро ҳифз мекунанд. 61 ҳазор нафар аҳолии ноҳияи Вахшро насли ҷавон ташкил медиҳад. Ҷиҳати обу тоби ҳамешагӣ ва ташаккули тарзи ҳаёти солим бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш дар ҳудуди ноҳия 28 адад толорҳои варзишӣ ва майдончаҳои варзишӣ фаъолияти бонизом доранд. Махсусан дар ҳамин солҳои барои миллат хотирмон бо талошҳои созандаи соҳибкорони бонангу номус хеле зиёд иншооти бахши варзиш сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Акнун дар назди ҷавонони ноҳияи Вахш як вазифаи асосӣ масъулияти ватандорӣ ва ҳифозат аз арзишҳои миллӣ қарор дорад. Айни замон шумораи ҷавонони ноҳияи Вахш 61172 нафар буда, аз ин шумора 3403 нафарашон духтарон мебошанд. Ҷавонони ноҳияи Вахш дар чорабиниҳои фарҳангию варзишӣ фаъолона иштирок намуда, шарафи ноҳияи Вахшро дар мусобиқаҳои варзишии ҳам вилоятӣ ҳам ҷумҳуриявӣ баланд бардошта истодаанд. Айни замон дар ноҳияи Вахш шумораҳои майдончаҳои варзишӣ 93 адад, толорҳои варзишӣ 28 адад, ҳавзи шиноварӣ 3 адад, 3 варзишгоҳ бо ҷойи нишаст ва як маҷмӯаи варзишӣ фаъолият намуда истодааст. Бонувони ноҳияи Вахш дорои 1001 ҳунари занонаанд. Онҳо ҷиҳати соҳиб шудан ба грантҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси вилояти Хатлон ҳадафҳои созандаи хешро тибқи озмун пешниҳод карда соҳиби маблағҳои калон мегарданд. Ҳамин гуна муваффақияти занони ноҳияи Вахш аст, ки онҳо ҳунарҳои қадимаи атласу адрасбофиро таҳкиму ривоҷ медиҳанд. Дар гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои бохтари вилояти Хатлон ягона ноҳияе ки дар он ҳунари бофандагиро ривоҷ бахшидаву атласу адраси тоҷикиро истеҳсол мекунанд, ҳамин ноҳияи Вахш аст. Дар ин корхона дастгоҳу таҷҳизоти атласу адрасбофӣ насб карда шуда, акнун бозорҳои дохилии ноҳияро бо намунае аз чунин ҳунарҳои халқӣ ва истеҳсолоти дастӣ таъмин менамоянд. Маркази таълимии истеҳсолии атлас атласбофӣ 16 августи соли 2017 бо ташрифи ҷаноби олӣ кушода шуда буд. Мо занону бонувони хонашинро дар ин ҷо ба курсомӯзӣ ҷалб кардем. Занону бонувони хонашин омада дар маркази таълимии истеҳсолии атласу атласбофӣ касб ва ҳунарҳои мардумиро аз худ карданд. Дар маркази таълимии мо истеҳсоли атласу атласбофӣ, инчунин дузандагӣ, чакандӯзӣ, қароғдӯзӣ ва бофандагиро аз худ мекунанд. Занону бонувон аз тарафи шуғли аҳолӣ бо идрокпулиҳо ва шаҳодатномаҳо дастрас мешаванд. Дар ин ҷо зиёда аз 500 нафар занону бонувон хатм кардаанд. Дар бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Вахш маҷмӯи амалиёти аснодӣ тибқи талаботи соҳа ба назар мерасад. Дар ин ниҳоди иҷтимоӣ фаъолияти хубу бонизом Нисбати ба қайд гирифтани ақди никоҳ, сабти навзодон ва ивази ному насаб ба мушоҳида расид. Кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Вахш дар заминаи дастуру тавсияҳои Раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба пешгирии бекор шудани ақди никоҳ чораҳои зарурӣ меандешанд. Дар озмунҳои сатҳи вилоятӣ, ки бо дастури Раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда буданд, мутахассисони сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Вахш дар бештари номгӯи низомномаи озмун ҷойи аввалро сазовор шуданд. Бинои ва сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардиданд, ки мо кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бемушкили кору фаъолияти худро давом дода истодаем. Бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ тибқи дастуру супоришҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабинии шӯъба ба 150 адад тифлони навзод шаҳодатномаҳои ройгон бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ тақдим карда шуд. Чун аз пеш санаи бузургдошти миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, сокинони ноҳияи Вахш ибтидо шукргузорӣ аз ваҳдати комил ва истиқлолияти давлатӣ мекунанд. Дар давоми 30 соли соҳибистиқлолӣ агар мо назар ба тамоми ҷумҳурӣ кунем, куҷои сафари корӣ ё сафари корӣ накунем, шакли истиқлолият як ободияи назаррас ба чашми мо мерасад. Аз ин лиҳозам дар ноҳияи Вахш хоҳ дар самти роҳсозӣ бошад, хоҳ дар самти сохтумон бошад, хоҳ дар самти маориф бошад, як ҷаҳиши калони ободонӣ шуда истодааст. Мо шукр аз он мекунем, ки дар даврони истиқлолият кору фаъолият ва зиндагонӣ дорем. Ҳамин самараи истиқлолият аст, ки дар махсусан дар ноҳияи Вахш бисёр ободкориҳо аст, бисёр махсусан деҳаҳо симои худро дигар карданд. Соли 2019-2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст, ки дар ин ҷо бисёр ба мардум бисёр ҳунарҳои мардумиро аз нав эҳё карданд ва махсусан ба ҳунарҳои мардумиро эҳё кардан мардум ҳама аз паи зиндагии хубу обод аст ва кӯшиш мекунад, ки зиндагии хуб борад. Ҳама ҳамин самараи истиқлолият аст, самараи ваҳдат аст, самараи сулҳ аст, ки мардуми мо тинҷ ором зиндагӣ мекунанд. Агар мо ба деҳаҳо гузор кунем, ҳеҷ бовар намекунем, ки ҳамин деҳаҳои солҳои пеш аст, чун ин самараи ҳамин соли рушди деҳот, ҳунарҳои мардумӣ, сайёҳӣ аст, ки ҳама деҳҳо аз нав обод шуда истодааст. Мо имрӯз тамоми мардуми Тоҷикистон дар арафаи як ҷашни бузург, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон истодаем. Албатта ин истиқлолият барои мо, барои ояндаи давлати мо як воқеаи муҳим буд. Имрӯз мо дар арафаи ин ҷашн истодагим ва вазифаҳои бисёр дар пеши тамоми мардуми Тоҷикистон ва соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ истодааст. Чунки Тоҷикистон баъд аз соҳибистиқлол гаштан на соҳиби заводу фабрика, на ягон корхонаи саноатии калон дошт. Мо як гӯшае будем, ки дар мо ин масъалаҳо умуман дида намешуданд. Мегуфтанд, ки мардуми мо тафаккури техникӣ надорад, мардуми мо аз ҷиҳати иқтисодӣ пешрафта нестанд, мо конҳои канданиҳои фоиданок надорем. Лекин хушбахтона бо роҳбарӣ ва сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, вазифаҳои гуногун дар ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ислоҳотҳои гуногун гузаронда шуд. Ва яке аз ҳадафҳое, ки имрӯз пешвои миллат ҳадафи чорум пешниҳод карданд, ин саноаткунонӣ аст. Албатта саноаткунонӣ, барои гузарондани саноаткунонӣ бояд ки вазифаҳое, ки 20 соли пешравии фанҳои дақиқро пешниҳод карданд, албатта аҳамияти калон дорад. Истиқлолияти давлатие, ки мардуми шарафманди ҷумҳурӣ истиқбол мегиранд, ин худ ба худ ба даст намеоварад. Ин дар натиҷаи ваҳдати миллӣ, дар натиҷаи якдигарфаҳмии миллати тоҷик ба даст омад. Мардуми Тоҷикистон бо ифтихор имрӯз бо қадами устувор пеш мераванд баҳри ободонии кишвар, баҳри як сарсабзию зиндагии шоистаи мардум дар ҳама ҷабҳаҳо пурсамар кор карданд.